барномаи имрӯзаи мо бахшида мешавад ба так таки ҷавонони хушбини ватан. рӯзе нест ки як ҷавони мо соҳиби ягон ҷоиза нагардад, рӯзе нест ки як варзишгари мо соҳиби ягон ҷоиза нагардад. идея ва афкори таъсиси чунин як гурӯҳ аз куҷо сар зад? дилхоҳ ҷавон, дилхоҳ шахсе ки дар дохили кишвар аст, дар хориҷи кишвар аст, дар давлатҳои тараққикардаи дунё аст, тоҷик аст, бояд ҳатман бо тоҷикистон ифтихор кунад. кам кардани ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон ташкил мегиҳад. аллакай ҷавонони мо дарк карданд ки онҳо дар ҳақиқат фиребхӯрда буданд. имрӯз анамин рақобатпазирии ҷавонони мо дар чунин набардҳо то куҷо ба мушоҳида мерасад? дар ҳақиқат аз манфиатҳои миллӣ, аз манфиатҳои давлату ҳукумати хеш ҳимоя мекунанд. баланд будани ғурури миллӣ, ифтихори миллӣ, ҳуввияти миллӣ, худшиносии миллӣ мебошад. дастгирӣ намудани идеяҳои ватандӯстонаи ҷавонон фикр мекунам ки метавонад ки дар он роҳ яъне ки саҳми бисёр хуб гузорад. ман ба ҳар як аскари аз ёд рафта ёдгори бегазанди ҷовидонам.